салом дӯстон, хушомадед ба канали Dom.tj. номи ман Шаҳром. имрӯз мо гап мезанем оиди кредити хона яъне ипотека на танҳо дар Душанбе, балки дар тамоми Тоҷикистон. имрӯз шумо мефаҳмед чӣ хел ипотека гирем дар Бадахшон, Хатлон, Суғд, ноҳиятоби Марказ ва Душанбе, кадом банкҳо кредит метиҳанд, чӣ ҳуҷҷат лозим ва аз ҳама фоизи паст дар куҷояй. Агар дар Россия бошем чӣ хел дар Тоҷикистон ипотека гирем, то чанд сола кредит метиҳанд ва чӣ хел кредити бефоиз гирем. ҷавоби ҳамаи ин саволҳоя зиёд тишкатӣ ай имрӯза навормон мегирем. дӯстони азиз, барои ин навор мо хела меҳнати калон кардем. Барои ҳамин агар лайк монед, подписатся кунед ва дар комментария ягончи нависен, мо аз шумо хеле миннатдор мешавем ва ҳаракат мекунем боз ҳам зиёдтар наворҳои бо сифату шавқовар барорем. ранги ҳамавақта бисёре бад гап намезанем, рафтем. дар Тоҷикистон қариб ки ҳама банкҳо ипотека метиҳанд. ҳуҷҷатҳое ки шумода лозим аст барои розигии бонкам яхелай, лекин фоизҳо гуногун мебошанд. барои ҳамин аввал гап мезанем оиди ҳуҷҷатҳо, баъд оиди ҳар як минтақа ва бонк. барои ипотека гирифтан чӣ ҳуҷҷатҳо лозим? аввалан шумо бояд 30% пули хоная супоред. баъд пропискаи шаҳрӣ, розигии аъзои оила, справкаи ҷои кор. шумо бояд қарздор набошед ва ягон казда поручителям набошед. фақат метавонед хонаи техпаспортдор кредит гиред, яъне ки агар хона аз комиссияи давлатӣ нагузаштагӣ бошад ё ин ки мисол документош ягон проблема доштагӣ бошанд, бонк барои ин хел хона кредит наметиҳад. лекин агар шумо мехоҳед аз котлован хона гиред ё ин ки мисол новостройкае ки айни ҳол сохтмондаш рафтестай ва оли буд нашудагиае, ин хел намуд хонадам шумо метавонед кредит гиред, не ки ай банк не. камтар пас дар бораи ин намуд ипотека ва пуррагӣ гап мезанем. ва охирон условия ин залог мебошад. ҳамин хонае ки шумо кредит мегиред, ҳамира бонк ҳамчун залог қабул мекунад. акнун гап мезанем оиди ҳар як минтақа. якум сар мекунем аз Бадахшон. дар ин вилоят яке аз бузургтарин бонк, ин аввалин бонки молиявии хурд мебошад, первый микрофинансовый банк. ин бонк 26% солона агар шумо бо сомонӣ гирен ва 18% солона агар шумо бо доллар гирен ипотека метиҳад. касе ки надонад ҳамин кредити солона чӣ маъно дорад, яъне ки мисол шумо аз бонк 100 000 сомонӣ кредити солона мегиред ва дар муддати 1 сол 10 000 сомониашро месупоред. пас бонк аз 100 000 сомонӣ неву аз 90 000 сомонӣ, яъне остаток по счету ҳамин 26%-ашро мегирад. мегузарем ба вилояти Суғд. дар ин вилоят якчандта бонкҳои хуб ҳастанд, лекин мо ирӯз гап мезанем фақат оиди ду бонк. ин бонки Арванд мебошад ва бонки Имон Интернешнл. бонки Арванд кредит фақат бо сомонӣ метиҳанд. агар аз 30 то 100 000 сомония кредит гиред 28% солона, агар аз 100 000 сомонӣ боло бошад 25% солона. боз як условияи дигар, агар шумо аз шаҳр гирен, мисол аз шаҳри Хуҷанд кредит гирен, то 5 сола муҳлат доред. лекин агар шумо аз ягон ноҳия гирен берун аз шаҳр бошад, то 10 сола. Имон Интернешнл ам бошад, фақат бо сомонӣ кредит метиҳанд 26% солона ва танҳо аз 10 то 250 000 сомонӣ, аз ин зиёд не ва то 10 сола. дар вилояти Хатлон Спитамен бонк ҳаст, бонки Эсхата ва ғайра. не ки дар бораи Спитамен бонк мо дар вақти Душанбе ва ноҳияи тобии Марказ гап мезанем. ҳозир бошад оиди бонки Эсхата. ин бонкам фақат бо сомонӣ ипотека метиҳанд 22% солона аз 2 то 10 сола. ва хотиррасон мекунем рақамҳои қабулгоҳи ҳар як бонкҳои ҳамирӯза навормон дар рӯи экранай. метавонем ба ҳазур занг занен, чӣ саволе ки дорен пурсен. дӯстони азиз, чӣ бонке ки шумо дар имрӯза навормон диден на танҳо дар ҳамон минтақаи гуфтагимон қарор доранд, балки дар тамоми ҷумҳурӣ ҳастанд. дар Душанбеам ҳамаи ҳамин бонкҳо филиалшон, қатъи галавной офисшон ҳастай.
не ки ҳозир бошад гап мезанем дар бораи ду бонки мондагӣ, баъд мегузарем ба кредити бефоиз ва кредит барои муҳоҷирон. Якум Спитамен бонк ягона бонке мебошад ки ипотека танҳо бо доллари амрикоӣ метиҳанд аз 1000 то 300 000 доллара бо 15% солона, аз 3 то 120 моҳа, яъне то 10 сола. Неки Спитамен бонк бо ширкатҳои сохтмонии Авиценна ва Global Group ҳамкорӣ мекунанд. Барои ҳамин агар шумо аз ҳамин ду ширкати сохтмонӣ хона гирен, пас фоизи кредиттон аз 15 то 12% мефурояд, танҳо агар аз ҳамин ду ширкати сохтмонӣ. Дуюм Алиф бонк мебошад бо сомонӣ 29% солона то 500 000 сомонӣ то 48 моҳа ва бо доллар 17.9% то 50 000 доллара то 84 моҳа. ва мо расидем ба яке аз мавзӯъҳои асосии имрӯзанавормон: чӣ хел ипотекаи бефоиз гирем? ҷавоби ин савол ҳамин аст ки шумо ипотекаи бефоизро танҳо аз ширкати сохтмонӣ метавонед гиред, аз бонк не. условияш бошад ин хелае ки шумо аз новостройкае ки айни ҳол сохтмонаш рафтестай хона мегиред ва аз 30 то 50% нархи хонара месупоред. маблағи мондагия бошад то будшавии сохтмона, мисол то 1 сола, то 2 сола, агар аз котлован бошад то 3-4 солам давом метиҳад, бояд супоред. ин намуд ипотека ҳамагӣ як камбудӣ дорад ки шумо наметавонед аз новостройкаи тайёр ки сохтмонаш будшдагӣ боша ипотека гиред. танҳо аз новостройкае ки айни ҳол сохтмонаш рафтестай ва оли буд наштагиай метавонед ҳамин хел ипотека бефоиз гиред. ва охирон мавзӯи имрӯзанавормон оиди ипотека барои муҳоҷирон мебошад. савол ҳамин аст ки мисол ман муҳоҷир ҳастам ва дар Россия кор мекунам. мехоҳам дар Тоҷикистон ипотека гирам, не ки зурам мерасад ҳамагӣ 30% пулро супорам, бокимондаша ҳар моҳ равон мекунам. ҳамин намуд хизматрасонӣ ҳаст ё не? ин савола ман ба ҳар як бонки имрӯзанавормон додам ва мутаассифона қариб ки ҳама бонкҳо ҷавоб доданд ки ин тавр намешавад ва ин хел хизматрасонӣ вуҷуд нест. ҳамагӣ як бонки Арванд, коргари кредитни отделаш ба ман гуфт ки агар мо бинем ки аз Россия ба сурати ҳисоби ягон узви оилаи ҳамин муҳоҷир стабилна бе ягон задержка ҳар моҳ пул равон мешавад дар як муддати дароз, то мо метавонем ҳамин намуд хизматрасониро ба инобат гирем ва масъалаша фикр кунем. тамом дӯстони азиз, навормон ба охир расид. чӣ саволе оиди ҳамин мавзӯъ доштагӣ бошед, ба ҳазур метавонед дар комментария нависед. ман ҳамаша мехонам ва ҷавобша менависам. чӣ ба ки дар вақти тайёркунии ҳамин навор бовар кунед кредитни эксперт шудам. ҳамаш барои шумо бародаро, раҳмат барои дастгиритон. ва охирон гапи ман ҳамиае ки кредит ҳамватано ин чизи шӯхӣ нестай, тим более кае ки мо дар бораи ин хел маблағҳои калон гап задастем. ман фикр мекунам ки ҳамин хона аз ҳама квадратураи майда дар кунҷи дунё бо ремонте ки ура ремонтам гуфтанд ай бай, не ки агар қарз набоша бо ай хидит боша 1000 бор беҳтаре. ҳеҷ гап не, аввал азоб мекашӣ ҳо, не ки зато оҳиста оҳиста пул ҷамъ мекунӣ, ира мефурӯшиву хонаи состар мегирӣ ва ҳамхел давом метиҳ. фикр мекунам иш 1000 бор хубтаре, чӣ ба ки фақат худо медона пага чӣ гап мешавад. дӯстони азиз, агар ягон идея доштагӣ бошед барои наворҳои оянда, ҳатман дар комментария нависен. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. то боздид. барори кор шумода.